салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали мо. бародарон, имрӯза наворда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки чӣ хеле ки дар навор мебинед мошинҳои Toyota Corolla, Hyundai Sonata, Daewoo Nexi, Astra G ва Astra F мебошанд ки бо нархҳои арзон ва дастрас. бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментар нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор астед. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд метавонанд дар номрои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаварро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бо хабар шавед ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд хоҳиш мекунам ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк поделиса карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем. бародаро, дастгирии шумо пешравии мо. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F соли бариш 1997, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.4 ай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Москва, Шолковский район, посёлка Новый Городок. бародаро, мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, документош ҳамаш 100%, ягон запрет ва штраф мега надорад. сабаби фурӯхтанаш Тоҷикистон омадани соҳибаш. бародаро, нархи мошина 135 000 рубл мега, бо арзонша мекуна. вариантҳои алиширам ҳастанд ки дар Тоҷикистон ба ягон хатчбек. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F соли бариш 1994, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтаринай, 4 баллони нав, хадавои мотор, коробка ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Норак, нарша 37 000 сомон мега. бародаро, бо арзонша мекуна. вариантҳои алиширам ҳастанд ки ба ягон Mercedes сечка мега, бо болои пул метим. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Hyundai Sonata соли бариш 2002, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекуна. ҳуҷҷатош 9 моҳа муҳлат доранд. ҳамаш беҳтарина, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 18500 сомон мега, бо арзонша мекуна. вариантҳои алиширам ҳастанд ки ба ягон Opel хатчбекҳо ё ки седанам алиш мешавад ва болои бо сӯ метиҳад. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурояд. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародарам, хе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номрои имо WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Daewoo Nexi соли бариш 1994, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. 6 моҳа ҳуҷҷат, хаддавои мотор, коробка ҳама 100%, баллону 80%. фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нарша 17 000 сомон мега, бо арзонша мекуна. марҳамат, бародаро, рақамаш рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделиса кунед. раҳмат, бародаро, барои дастгириятон. Opel Astra G соли бариш 1998, сӯзишвори газу бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6 ай.
коробка педа чашмеханикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. диска, балон, мотор, коробка ҳамаш 100%. ҳуҷҷатош 8 моҳа дига муҳлат доранд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 42 000 сомон мега бародаро, бо арзоншон мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки ба канали мо обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. Opel Astra G соли бориш 1999, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка педа чашмеханикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. мотор, коробка ходовой, кузов ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 36 000 сомон мега бародаро, ахирон нарша дига арзон намешавад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. танҳо мега харидори аниқ. занг занед, илтимос беҳуда занг назанед. Opel Astra G соли барош 2002, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка педа чашмеханикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состоянияш беҳтарин аст, ягон камбудӣ ва расход надорад. кондитсионери камера дорад, 100% кор мекунад. 4 та балони нав, аккумулятори нав, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 50 000 сомон мега, бо арзоншон мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарам, хе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номарои имо ва ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Toyota Corolla соли барош 2004, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка педа чашмеханикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин аст, берасход аст, ягон камбудӣ надорад. дари пеш электропакет, кондитсионери дорад, 100% кор мекунад. ҳуҷҷатош 6 моҳа муҳлат доранд. балоношам наванд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 60 000 сомон мега, бо арзоншон мекунад. вариантҳои алиширам ҳастанд. бародаро, марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Toyota Corolla соли барош 2008, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка педачаш автомат дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин, ягон камбудӣ надорад, расходам надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 80 000 сомон мега, бо арзоншон мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарам, хе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед сурат ва маълумоташро дар имо ва ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем ва агар имкон бошад, видеои моро дар имо ва ватсапатон падилиста кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. Toyota Corolla американские бародаро соли барош 2010, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка педачаш автомат дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состоянияш беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. танировка ва ҳуҷҷатош 1 сола муҳлат доранд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 105 000 сомон мега, вариантҳои алиширам бидай. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем.
агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайку падилитсия карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем бародаро. дастгирии шумо пешраҳои мо. хайр то видеоҳои оянда.